духтан ҳозир ҳичи нафоридестам, ада тамоман ягон чи намефора буд узу. Кудако дар кухни видео нигоҳ дорам, потому что телефон кати чӣ мекунанд, видео нигоҳ мекунанд, звукша баланд мекунанд, мада уже видео снимат кардан мада неудобнее. То есть вот сари хестем то саатои 10 моҳама хест намеша ки дафъаи дигар ма ҳами чиза ҷамъ кунам ки беи намози ча мега ки значит ма безеб кардам, барои лучше ҷамъ намекунам. Барои духтар ман пилисос мекунам, мешӯя полора, баъд то есть мактаб мераванд, ма отдельно и корора мекунам. То есть за пешон намекунам ки барои ки оз духтарам бинад ки ва ма пол шудум бо чам хесай болои ма як бор дигар шуш, уже дил шикаста мешава кудак. Барои ма мекунам кора ҳармалол мекунам. Хай ма мегӯям молодец, молодец, хвалю их. Баъд мактаб рафтан, садик рафтам, ма уже мехезам худам мекунам. Уже я 2 рӯз шуд ки уже кор бромадестам. Кор мада бениҳоят маъқул шуд, ҳам хеле маъқулай мада ҳами кор. То есть ателеда, то есть ҳама артел ҳар хелай. То есть хуҷаини мо занакай бениҳоят занаки зура, бениҳоят. То есть ҳавай артели ҳавай занак медорой ку ҳама хеле хата свободна ҳис мекунӣ. То есть пеши ман мебиёяд ки ма советоваться мекуна чико кунем, чико накунем. То есть ма як рӯзи ина уже 2 рӯз кор кардам. Рӯзи панҷшанбе ҷумъа кор кардам. 2 рӯз да кор кардам. То есть да ҳами 2 рӯз уже мара закройщик монда. То есть чӣ хеле шумо да ҳозир фоман ҳоз кати русӣ гап занам, баъд бо мегӯян ки ту русӣ гап мезанӣ. Тоҷикӣ кати бинен ки чӣ хеле қимдай. То есть ма доим уҷа нигоҳ мекунам, как-то уже всё уже бинен неудобное, да, барои ки бояд ма инҷо нигоҳ кунам. Уже барои ки уже боло мекунӣ камераро, пара камака хита нигоҳ мекунӣ. Ҳозир мара да, то есть ҳами столи калонда закройщик, агар уже кадоми духтагӣ боша, уже медонад закройщик чия. Закройщик монд пока на полставки, но роша гум сум на он қадар муҳимай барои ман. Барои ман ҳозир самое главное, то есть ҳар як дузанда, барои ки чӣ хеле гӯям, и занак опыташ бисёрай. Дар чанд ҷо ателе доштагия, дар чанд ҷо кор кардагия. Манам дар Душанбе ателе доштам, афсус ки маҳкамш кардам. Маҷбур кардан ки маҳкам кунам, ба Россия биёям. Ну, то есть одами шавҳардорон уже хушрак мефаҳманд ки то есть хоҳӣ нахоҳӣ гапашам мегирӣ. То есть хай маҳкам кардем, омадем, бисёр зиқ шудем. Уже 3 моҳ шуд омадан ма. Ҳамиш хубай ки барои ман, то есть да закройщик кор кунам. Закройщик чия? То есть пора мекунӣ, моделировать мекунӣ, инора ҳамара расмоша мекашӣ. То есть кори бисёр бениҳоят қиндай. Вақте ки ту уже сарфам намераи ку уже